акбар собиров сокини деҳаи тӯдаи ноҳияи ҳисор ва яке аз ангурпарварони иҷоракорро вазъи ноором дар шимоли афғонистон сахт нигарон кардааст. ба қавли ӯ бо манзури вазъи бади сиёсӣ дар вилояти қундузи афғонистон агар як ё ду ҳафтаи дигар марзи ин кишвар бо тоҷикистон боз намешуд ҳосили боқимондаи ангурбоғи ӯ талаф мегашт. агар мо ҳамиз 15-10 рӯзи дигар беста агар ҳамаи ангур исмиш пӯсидагиш мепӯсанд напӯсидагиш ба инами хел мубаддал қоқ шуда мерава қоқак шуда мерезад аз мин мерава ҳамин ҳичи мешава мерава ҳичи. акбар собиров иҷоракор аст ва 5 гектар боғи ангур дорад. соли ҷорӣ аз ин боғ 13 тонна ҳосили босифати ангур ҷамъ овард ва аксари кӯли ангураш ба покистон аз тариқи афғонистон содир шуд. чанд рӯзи баста шудани марз бо афғонистон ҳосили ангурҳои ҷамъовардаи боғаш дар қуттиҳо дар рӯи замин мехобид. агар ҳамин дагаворшам рӯзаша 10 та биё агар ҳамин бори мо мисол мумкин да як моҳ тамом меша меравам мисол ба як мошин мисол намешава ҳамин сол на ҳамин 30 гектар замини кишмиши тузада камишда 300-400 тонн ангур буд. ҳана ҳозир мардум ҳаст боғе ки умуман нафурӯхта. қимати содиротии ангури боғҳои водии ҳисор аз 5-6 сомонии соли гузашта то 1 сомонию 50 дирам дар соли ҷорӣ поин шудааст. зеро ба қавли боғбонҳо ҳосили имсолаи ангур чанд баробар бештар аз талаботи бозори дохилии кишвар аст ва дар зим пешниҳод доранд ки маҳсулоти онҳо бо таъсиси корхонаҳои шарбаткашӣ ва хушксозии мева дар дохили кишвар коркард ва харидорӣ шавад. мо мисол ҳамин агар торикистони худмон заводои инвои местни худмон боша ҳам давлата фоида мешава ҳам мода арзон мешава охир налоги ҳамин давлат худаш мегира ҳамаи ки мо дар давлати худмон метиҳем. иҷоракорони хурд ё бо умеди тоҷирони хориҷӣ бахусус афғону қирғизу рус нишастанд ва ё ҳосили ангури худро бо қиматҳои хеле поин ба бозори дохилӣ ворид мекунанд. اب مجبوریم که فروشیم همین چی خیلی ارزانه میوه چی خیلی باشه باید فروشیم که ولی انگور میپسه بهتر میشه نمیسته انگور. аммо ба фарқ аз иҷоракорони хурд хоҷагиҳои бузурги деҳқонӣ дар содироти маҳсулоташон чандон мушкилӣ намекашанд, зеро ин хоҷагиҳо аз қабл бо ширкатҳои хориҷӣ қарордод бастанд ва шарикони хориҷӣ ҳосили ангурзорро аз сари замин мустақим ба хориҷи кишвар интиқол медиҳанд. дар киштори корхонаи ангурпарварии баракати ноҳияи ҳисор ҳосили боғҳои ангур то 600 центнер аз ҳар гектар баробар шудааст. ин маҳсулотое ки мо дар ин боғҳо парвариш карда медам тамоми намуди ангурҳо дар ин ҷо ба содирот ба варида истодем. мана ангури кишмиша мо ба федератсияи россия ба қазоқистон ба давлатҳои хориҷи кишвар мо ҳамчун ба фурӯш бароварда истодем ва ба бозорҳои марказии худамонам ина таъмин карда истодем. халку ба ҳар ҳоле ки нарху навое ки ба ҳар ҳол арзонам ки бошад ба пешкаши харидорон карда истодем маҳсулотамона. боғпарварони ҳисор мегӯянд соли ҷорӣ ҳосили ангурзори ноҳия тақрибан ба 10 000 тонна баробар хоҳад шуд ки дар гузашта собиқа надоштааст. ин дар ҳолест ки соли гузашта дар тоҷикистон ҳудуди 190 000 тонна ҳосили ангур ҷамъоварӣ ва қисмати начандон зиёди он ба хориҷи кишвар содир шуда буд.